дар Тоҷикистон барои бори аввал ҷиҳати осон кардани сафар ба манотиқи кишвар аз тариқи мусофирбарҳои хусусӣ барномаи телефонӣ дар Google Play сохта шуд. муаллифони ин таҳри иҷтимоӣ мегӯянд барномаи мазкур ройгон аст ва робитаи ронандаҳо ва мусофиронро аз тариқи интернет осон мекунад. ҳар як телефон дахи Play Market дорад. Play Market ба ёки любой браузери ҳастай амҷа метонен ворид шуда номи сафар тиҷира дар инҷа ворид мекунед, баъд метавонен скачат кунед, яъне барномаро берор мебарем. Окей мекунем, регистратсия мекунем. Иҷа пассажир ҳастай, водител ҳастай. Шумо как пассажир агар бошен, иҷа пассажира вибор мекунен, куҷо рафтаниен, масалан ёки Хуҷанд рафтаниен, ёки Хоруғ рафтаниен. барномаи сафартиҷӣ барои телефонҳои ҳушманди дорои Android пешбинӣ шудааст. бо истифода аз ин барнома мусофирон метавонанд аз хона нишаста мошини сафар ба минтақаҳои дурдастро кироя кунанд. клиент маълумотро мебинад, номи ронанда, кадом мошин, чанд сум, соати чанд мерад ва сурати мошин. Ронанда списаки пассажирҳо мебинад, кадом пассажир чанд қасд дорад. сафар ба манотиқи Тоҷикистон, хусусан Бадахшону Суғд бо роҳи заминӣ барои ҳам мусофирон ва ҳам ронандаҳо саргардонӣ, талаф додани вақт ва хароҷоти барзиёд дорад. ҳатто мусофирбарҳо дар самти Бадахшону Суғд бештар аз 3 рӯз то 2 ҳафта мунтазири дарёфти мусофирон дар таваққуфгоҳ шабро рӯз мекунанд. чанд рӯзӣ мемонед дар Саянка? ҳафти мана ҳола бинем охи мана. барои якта мусофир ҳама инҷа пеш назди шумо дастган ино кӯҳна шафёру кӯҳна таксиян. мо 3 рӯз 4 рӯз то 1 ҳафтара мушкилӣ мекашем, меистем. ронандаҳо ва ҳам мусофирон аз барномаи телефонии сафартиҷӣ истиқбол карданд. онҳо мегӯянд бо истифода аз ин фановарӣ вақтро сарфа ва пули камтар хароҷот мекунанд. шабона аз дарвоз мевем дар 46 хай хонаи хештаборда меистем. ҳар рӯз ами аэропорт Саянка мебиёем мерем, вақтеш мешавад то 4-5 рӯз мерем мебиёем, расходи зиёдтӣ мешавад, мусофир намебиёвем. неки ин бошад ки мусофирон занг зананд мора, ин бемаъмуният аз амуҷа меброи аз пеш хунаш бор мекунем мерай, ин расход барои мо як даромади вай мешавад. хеле хуб аст. дар Тоҷикистон бояд кори хеле чӣ мегӯяд бисёр иҷро карда шавад, то ки мардум онро бифаҳманд, аз он истифода кунанд, чунки ин албатта пешниҳоди нав аст дар бозори Тоҷикистон ва мардум бояд истифода кунанд, ба якдигар фаҳмонанд. ба финал баромад. муаллифони таҳри иҷтимоии сафартиҷӣ мегӯянд ҳоло бештар аз 100 нафар барномаи онҳоро насб карданд. ба гуфтаи муаллифон, онҳо аз ин барнома ҳеҷ суди молӣ намегиранд. ин барнома барои ширкат дар озмуни Евразия Mobile Challenge сохта шуд. дар миёни 600 таҳри озмун дар 10 гонаи аввал ворид шуд ва барои истифодаи саросарӣ иҷоза пайдо кард.